ҳамоиши тантанавию фарҳангии ҷавонони шаҳри Душанбе дар доираи моҳвораи ҷавонон таҳти унвони пешвои миллат такягоҳи ҷавонон Душанбе шаҳри имкониятҳои ҷавонӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон баргузор шуд. Чорабинӣ дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши пойтахт роҳандозӣ гардид. Дар ҳамоиш муовини раиси шаҳри Душанбе Саломзода Раҳмиддин ва муовини якуми раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳимзода Шабнам баромад карданд. Земни суханрониҳо зикр шуд, ки ҳамоиши мазкур ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон ва дар доираи оғози моҳвораи ҷавонон, инчунин ба истиқболи шоистаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ташкил шудааст. Маврид ба зикр аст, ки дар пойтахт бо мақсади дар сатҳи зарурӣ истиқбол гирифтани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон қарори марбутаи раиси шаҳри Душанбе ба имзо расидааст ва дар доираи он чорабиниҳои гуногун роҳандозӣ карда мешавад. Дар идома таъкид шуд, ки бо дастгирӣ ва сиёсати ҷавонпарваронаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои амалишавии ташаббусҳои ҷавонон шароити мусоид фароҳам оварда шудааст. дар ҳамоиш нақши ҷавонон дар рушди пойтахт ва татбиқи ҳадафҳои стратегӣ муҳим арзёбӣ гардид. баъди анҷоми қисмати расмӣ барномаи фарҳангии омоданамудаи аҳли фарҳангу санъати пойтахт пешниҳод гардид. барнома бо суруду таронаҳо дар васфи Душанбе ва суруду рақсҳои ҷолиб идома ёфт. ҳамоиш дар фазои тантанавӣ ва рӯҳбаландкунанда ҷараён гирифта, ҳадафи он баланд бардоштани мавқеи ҷавонон, тарғиби арзишҳои миллӣ ва ҷалби онҳо ба корҳои созанда арзёбӣ шуд. ҷои зикр аст, ки дар пойтахт давоми як моҳ ҳамоишҳои гуногун вобаста ба ҷавонон ва дастгирии иқдомҳои онҳо ташкилу баргузор карда мешавад.